Салом алейкум бародаро, дар камтери айфон гуфтам бачаҳо, айфонро камера мекунем бачаҳо, лайк бизанед, подписатро фаромӯш накунед. Номеремон 107 89 18 18, ин айфон 12 Pro бачаҳо, нархиш 9000 сомон, чекои Москва ҳамаш ҳаст бачаҳо. Шумо телефон биёрем, болош тунтани хеле ҳам мешанеш, айфон 11 нархиш 5500 сомон, бо арзон мешава. Састаяниш зур бачаҳо, 64 гаша, неш айфон 11 128 гаша, километраш 88. Неш S21 плюс бачаҳо 7500 сомон, зур бачаҳо S21 плюс астаниш зур. Бо амира S26 дорем бачаҳо, ина S24200 сомон. Бо ина Honor X8 2022 нархиш 3800 сомон, не A52 3300 сомон. шумо телефон биёрем, болош тунтани хеле ҳам мешава бачаҳо. бозори мо шаҳри Қулонтепа, телефон бозори кӯчаи Баҳор, бозори Фаровон, дукони 121 куҷодам бачаҳо точка дорем. Номеремон 107 89 18 18. шумо чӣ хеле телефони мақбуле дар камтара бинасен, иншоалло дар канали оянда форметем. Наиш Samsung Galaxy A80 бачаҳо, нархиш 2200 сомон, зури бада, камераш то мехирай нахи. Кадом ина медонен, номеремон 107 89 18 18. шумо телефон биёрем, болош сумтани хеле ҳам мешава. Телефон биёрем, болош сумтани ҳама модел телефон ҳаста бачаҳо. Лайк абза бачаҳо, лайк абза охи чо метараси охи, лайк абза охи. подписаться камтера да бинавис бача, чи телефони мақбуле дар канали оянда бачаҳо фурметем. ина Redmi Note 8 Pro уфтад, не Note 8 Pro бачаҳо нархиш 1800 сомон. шаҳри Қулонтепа, телефон бозори кӯчаи Баҳор, бозори Фаровон, дукони 121. ина бачаҳо айфон, ҳамаи модел айфонҳо ҳаста, ҳамаи модел Samsung ҳаста. шумо телефонтон биёрем, болош тунтен мешава бачаҳо. дар панои худо бошен. лайк бизанед бачаҳо, фаромӯш накунед лайка.